Radio Mix. Ассалому алейкум. Рӯзатон бахайр бошад. Ки аз куҷо ҳастед? Номатон чӣ аст? Алло. Номатон чӣ аст? Нома Шарифҷон. Шарифҷон, хуш омадед ба барномаи Радио Лайф, яъне Радио Микси мо. Шумо кадом намуди телефонро истифода мебаред? Кадом тамғаи телефонро? Ҳозир вай ҳамун Nokia 3710 мегаст. Хуб, яъне тамғаи Nokia. Анаҳмин мегуфтед ки кадом ҷиҳат, яъне аз кадом ҷиҳат ба шумо маҳз тамғаи Nokia писанд аст? Аз кадом ҷиҳат? Аз кадом тараф? интернет вай не. Яъне графикаи осон дорад ва қуввааш чӣ гуна, заряд? 3-4 мереза. Аҳсан, ташаккур барои зангатон мегӯем Шарифҷон. Беҳтарин маълумотро гуфтанд. Яъне айни ҳол дар раддабандӣ шунавандагони мо телефони Nokia-ро пеш бурда истоданд. Радио Микси мо дӯстони азиз идома